ҳамин чизам исбот кард ки мардуми мо дар ҳама ҳолат оли тайёрӣ надоштаянд. На танҳо барои як шикамш, барои як бесуботиам мешудааст ки ёро истифода бурдан як тӯдаи як гӯсфанда, як тӯдаи гӯсфанди рӯзе як барномаро дар радиои Озодӣ дидам ё ки дар фейсбук дидам, як хар пеш рафта истае, ай қариби 2000 гӯсфанд пеш хар рафта истае, ай қафош гӯсфанда ҷона исондааст ки хулосаҳотона барорем. Хайр кас бинависа як комментария. Лекин гап дар ҳамин ки ҳамин тӯдаи гӯсфанд будани ҳамин мардум имрӯз маълум карда ки ҳамин як тӯдаи гӯсфанда.